Муҳаммад Солеҳ Хувату паҳлавони ҷавони тоҷик тамринҳои худро дар як рӯз ба 5 соат боло бурдааст, то аз лиҳози ҷисмонӣ бозам хубтар омода бошад, зеро дар пеш ӯ ва чанде аз ҳамтоёнашро ду чемпионати муҳим, мусобиқаи байналмилалӣ оид ба кураш ва чемпионати ҷудои Осиё байни ҷавонон интизор аст. тамринҳо хеле хуб рафта истодааст. Хеле ки шумо мебинед, ман дар вазни худро кам карда истодам. Ман дар як рӯз 5-8 соат тамрин карда истодам, ки бар мусобиқаи байналмилалии кураш ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор мегардад, ба он ҷо меравем. рӯзи 24 то 29 мо дар мусобиқаи кураши Ӯзбекистон иштирок мекунем. баъд аз он мегардем ба чемпионати Азия дар Лубнон баргузор мегардад, ки аз 2 то 6 дар он ҷо меравем ва дар он ҷо хозмоӣ мекунем. Агар Муҳаммад Солеҳ барои сафар ба кишварҳои Ӯзбекистон ва Лубнон омодагӣ дошта бошад, пас Ҷаҳонгир Маҷидов азм дорад то бо ҳунари худ шаҳри Абу-Даби Аморотро тасхир созад. Ҷаҳонгир бо ҳамроҳии ҷудокори дигар Комроншоҳи Уступирён дар Гранд-слами Абу-Даби дар вазни 90 килограмм баромад хоҳанд кард. мусобиқоте ки каме пеш дар шаҳри Бокуи Озарбойҷон баргузор гардид, Гранд-слам, дар он ҷо мутаассифона аз яке аз ҳарифи сарсахти худ шикаст хӯрдам. вақте ки дар ин мусобиқот ман шикаст хӯрдам, хело ҳам ба мо дарси хуб шуд. омадем бисёр хатоиёро бо мураббии худ ислоҳ кардем. тайёрии ҷиддӣ дида истодаем. субҳ ва бегоҳ тамринҳои сахт мекунем. ба мусобиқоти Гранд-слам Абу-Даби меравем. ҳаракат мекунем ки хело ҳам гӯштинги хуб гирем ва ҳамаи ҳаводорони гӯштинги ҷудоро хурсанд намоем. ҳайати мунтахаби ҷудои калонсолон ва ҷавонони Тоҷикистон қабл аз сафар машқҳои дастаҷамъиро анҷом медиҳанд. Ба қавли мураббиёни ҷудои тоҷик, агар ҳамаи онҳое ки дар ин толор ҷамъ шудаанд ба мусобиқаҳои дар пеш истода сафарбар нашаванд ҳам, вале гузаштан аз тамринҳои дастаҷамъӣ барошон аз манфиат холӣ нест. Ба иқрори масъулин, феълан 10 тан аз паҳлавони кишвари мо ба Гранд-слами Абу-Даби омода мешаванд. Ба фарқ аз Гранд-слами Баку, ҳайати тими миллии ҷудои Тоҷикистон дар Абу-Даби комил аст ва танҳо дар вазни то 100 килограмм намоянда надорему тамом. Сармураббии мунтахаби ҷудои кишвар Муҳаммад Мурод Абдурахмонов иқрор шуд, ки киҳо дар Гранд-слами навбатӣ иштирок мекунанд. баъзигарони мо дар вазни 60 кило Саид Аброров, 66 Сафаралиев ва Суфиев Баҳром, 73 Маҳмадбеков Сомон, 81 Идиев Хушвақт ва Назаров Ҳақназар 90 кило бошад. паҳлавонони номдори мо Ҷаҳонгир Маҷидов ва Комроншоҳи Уступирён. дар вазни ҷамъи сар бошад, хеле ки бигем паҳлавони сангинвазни мо Тимур Раимов. дар чемпионати Осиё байни ҷавонону наврасон, ки онро Лубнон мизбонӣ мекунад, иштироки паҳлавонони зиёди навроставу навқадами мо дар назар аст. чемпионати Осиё байни наврасону ҷавонон аз 2 то 6 декабр баргузор мегардад. дар Абу-Даби бошад рақобатҳо рӯзи 26 оғоз шуда 3 рӯз идома мекунад.